дар ин мисол дар бораи кунҷиҳои секунҷӣ мебинем. Ин мисоли хеле хуб аст. Бисёр хусусиятҳои секунҷиҳои дар бораи кунҷиҳо дида шуда метавонад. Чӣ ки мо медонем, суммаи кунҷиҳои секунҷа ба чӣ баробар аст? Ба 180 ва инҷо мо се кунҷ дорем. Яке аз он 4х, 5х минуси 5 ва х ҷамъи 25 аст. Биёед онҳоро кор кунем. Чӣ мешавад? 4х ҷамъи 5х минуси 5 ҷамъи х ҷамъи 25 ҳамаи инҳо ба 180 градус баробар аст. Ин суммаи кунҷҳои дарунии секунҷа аст. Ва аз инҷо ин муодилаи содда аст, муодилаи хатте аст. Ин ба чӣ баробар мешавад? 10х ҷамъи 20 агар мо инҳоро содда кунем баробари 180 ва аз инҷо 10х баробари 160 мешавад ва х баробари 16. Мо х-ро ки вақте ёфтем, ҳамаи кунҷҳои секунҷаро ёфта метавонем. Аз инҷо якум кунҷ ба чӣ баробар? 4 зарби 16 ин 64 аст. Ин 75 аст. 5 караи 16 80 75 ва 16 ҷамъи 25 ин мешавад ба 41. 41 баробар мешавад. Акнун нигоҳ кунед, дигар кунҷҳоро боявем. Кунҷҳои беруна. Чӣ ки мо донем, кунҷҳои беруни секунҷа ҳамвақт ба 360 баробар аст. Биёед инро мо ҳамчун исбот гӯем. Аз кунҷҳо равем. Агар ин кунҷ ба 75 баробар бошад, ин кунҷи беруни n, ин кунҷи кушода аст, ба 105 баробар мешавад. Яъне n ба 105 баробар аст. Ва аз инҷо агар 41 бошад, кунҷи k баробари 180 минус 41, ин мешавад 139. Ва кунҷи m агар ин 64 бошад, ин мешавад m баробари 116 баробар мешавад. Чунки ин кунҷи кушода аст, ҷамъи инҳо 64 ҷамъи 116 бояд ба 180 баробар бошад. Яъне m баробари 116 мешавад ва k баробари 139. Чӣ ки мо гуфтем, инҳо кунҷи берунии секунҷа, кунҷи берунии секунҷа ҳамвақт ба 180 баробар аст. Агар мо инҳоро ҷамъ кунем, агар мебинем ки инҳо ба 360 градус баробар ҳастанд. Яъне m ҷамъи n ҷамъи k ҳамвақт бояд ба 360 баробар бошад. Мо инҳо ҳамчун кунҷҳои даруна нишон додем. Боз чӣ вай карда мешавад? Дигар хусусияти секунҷа ин чи аст? Ду кунҷи даруна ба кунҷи беруна баробар аст. Яъне нигоҳ кунед, ин ду кунҷи даруне ки ба се кунҷи беруна тааллуқ надоранд, яъне нигоҳ кунед, 4х яъне 64 ҷамъи 75 ба як кунҷи беруна баробар аст. Яъне ба ин 139 баробар аст. Ин кунҷи беруна аст. Яъне ду кунҷи даруна ба як кунҷи беруна баробар мебошад. Ё ин ки нигоҳ кунед, ду дигар кунҷро гирем. Ҳар ду ин кунҷ масалан 64 ва 41 ба як кунҷи беруна баробар аст. Ки ин ба чи 105. 64 ҷамъи 25 64 ҷамъи 25 баробар аст ба 64 ҷамъи 41, бахшед, 64 ҷамъи 41 ба 105 баробар аст.